Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷей. Имрӯз 17 августи соли 2023 ва пешкаши шумо 10 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Ду хонага дар 65 микрорайони шаҳри Душанбе бо нархамагӣ 330 000 сомонӣ, инчунин ду хонага дар 7 дар 9 километри шаҳри Душанбе, ду хонага дар назди казинои Саидшо, се хонага дар Якачинор ва дӯстони азиз якхонага дар Гулистон, яъне наздикии цирк шаҳри Душанбе. Хонаҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ бо нархи 91 000 сомонӣ ва дар шаҳри Ҳисор бо нархи 100 000 сомонӣ ва инчунин хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Ёвон ва ноҳияи Рӯдакӣ ҳам дар имзонавормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 65 микрорайон. Ду хонага мебошад бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар 15 мошинаи бинои навастройка. хона падъабой таъмир мебошад. Дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳо шартнома дорад. Нархаш бошад 330 000 сомонӣ. Нархаш боз арзон мешавад. Ду хонага дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 0772 мебошанд. WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 9 километр ҷойгир аст, пеши бозор. Аз роҳи калон ҳамагӣ 30 метр мебошад. Ду хонага дар чормошонаи бинои советӣ. Отопление ҳаст дӯстони азиз ва нархи хона 480 000 сомонӣ мебошад. Боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам WhatsApp доранд. Аз номи каналмон муроҷиат кунед. хона масоҳаташ 55 метри квадратӣ мебошад ва худи бино аз 4 ошона иборат аст. марҳамат дӯстони азиз. аз номи каналмон муроҷиат кунед. чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад. мехаред, медурену зиндагӣ мекунед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ситораи Сурх, маҳаллаи Фирдавсии 2. номи пешинаи маҳалла Аскалон мебошад. ҳавлӣ 3 дар хона, 1 веранд, подвал, ошхона ва 12 сотиқ замин бо оби доимӣ ва қувваи барқ таъмин аст. наздик ба роҳи калон, пайваст ба шаҳраки Ёвон ва тарафи дигар ба ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ яъне Кӯйбеш мепайвандад. дар паҳлӯи хона масҷид 5 вақта ва дар наздикии хона мактаб, бунгоҳҳои тиббӣ вуҷуд дорад. нархи хона бошад 280 000 сомонӣ. бо хона низ иваз мешавад. ва дӯстони гиромӣ, дар навор якум ишоракардагӣ роҳ ба сӯи шаҳраки Ёвон ва дуюм ишоракардагӣ роҳ ба Кӯйбеш меравад ва он манзили дар роҳ бо кирпич масҷиди 5 вақта, пушти масҷид нуқтаи тиббӣ ва баъд аз он мактаб. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон занг зада пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, ин наворе ки дар рӯи экран дидем ба мо соҳиби хона равон кардан, мо узкорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. рақамҳошон WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар казинои Саидшо. ду хонага мебошад бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 12 мошинаи бинои навастройка. хона таъмири замонавӣ, ҳаммом, ҳоҷатхона алоҳида мебошад. боз пентхаусам дорад. дӯстони азиз, аз беғарзи 46 метри квадратӣ боз пентхаус дорад. пентхаусаш 4 ба 3 яъне 12 метри квадратӣ мебошад. дар умум хона 46 плюс 12 58 метри квадратӣ мебошад бо ҳисоби пентхаус. пентхауса болош кардагӣ ҳамаш безопасна барои кӯдакҳо. баъд дар хона мемонад ҳамин стенка ва кондитсионер.
хонара аз сабаби дар Россия хона гирифтем, сум дар кор аст, ина мефурӯшем, мегӯяд соҳиби хона ва барои харидорҳои аниқ камтар арзон мешавад. Нархи хона 450 000 сомонӣ. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. рақамҳои Россия WhatsApp доранд дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш ҳаст. больница якум советский, мактабҳо, садикҳо, кумитаи андоз, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. бо транспортам мушкилӣ нест. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Восе ҷойгир аст. 4 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. битонаш рехтагӣ, 120 баландиш, паҳмиш 43, заборош кардагӣ ва нархи хона бошад ҳамагӣ 91 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд дӯстони азиз. аз номи каналмон муроҷиат кунед. 4 сотиқ замин мебошад. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. 4 сотиқ замин, 4 дар хона бо нархи ҳамагӣ 91 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Якачинор ҷойгир аст. назди масҷиди Якачинор, рӯ ба рӯи 33 микрорайон дӯстони азиз. минтақаи хуб аст дар наздикиаш 33, яъне бозорчаи 33 микрорайон, бозорчаи 32 микрорайон, масҷиди Якачинор, цирк, Правсоюз ҳамаш дар наздикии хона. минтақаи хуб. се хонага мебошад бо масоҳати 87 метри квадратӣ дар 11 шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва нархаш 600 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. хона срочно фурӯхта мешавад ва ин хонаи мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментарияи ҳамин видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. хона дар ҳақиқат хонаи хуб аст дӯстони азиз. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Сароб. ҳавлӣ 25 сотиқ замин мебошад ва 12 дар хона дорад. бениҳоят ҳавлии калон дӯстони азиз. худи бинои асосии ҳамин ҳавлӣ бениҳоят калон мебошад ва дар деҳаи Сароб ҷойгир аст, ноҳияи Рӯдакӣ. аз се тарафи ҳавлӣ дӯстони азиз раҳи мошингард аст, яъне раҳе мебошад ки асфальт дорад ва боз падвал ҳам низ дорад. нархаш $154,000, $1,688,000 сомонӣ. ва ин ҳавлия дӯстони гиромӣ мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед дӯстони азиз. дар он навор мо боз бисёртар маълумот додагем, ҳамаашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон додагем. ҳатман даромада тамошо кунед ва чӣ саволе ки пайдо кардем ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. ҳавлӣ бениҳоят калон мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гулистон ҷойгир аст дӯстони азиз, наздикии цирк. як хонага мебошад бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар 5 шонаи бинои новостройка. худи бино аз 5 ошона иборат аст. соҳибаш мегӯяд ки техпаспорт дорад, таъмир ҳаст, барқ, об ҳамавақта, отоплениям ҳаст. дар наздикиаш детский сад ва мактаб мебошад. рӯ ба рӯ шуда театри ҷавонон, молодёжный театр. нархаш дӯстони азиз 255 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Ганҷрес, яъне Уртабуз. 4 дар хона фундаментош рехтагиай, 3 падвал дорад, монолитош рехтагиай, времянкаош бардоштагиай, болош напӯшонда. гирди хона маҳкам, дарвоза дорад, обу барқ наздикам. гирду атрофта мардум зиндагӣ мекунад. дар роҳи калони Шарора наздикай ҳуҷҷат дорад 100%. нархаш бошад 100 000 сомонӣ. боз савдо мекунем. беҳад зарури баде, мегӯяд соҳиби хона.
рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ муроҷиат кунед. 6 сотиқ замин мебошад, 100 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 7 километр. духонага мебошад бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 7 шонаи бинои новостройка. хона срочно фурӯхта мешавад, мегӯяд соҳибаш. хона дар 7 километр бари бозори Ховарон, мактаб ва садиқ дар наздикии бино дар сари роҳ ҷойгир аст. харид фурӯш шартномавӣ. дом тайёра, медрӯи зиндагӣ мекунӣ. илтимос беҳуда занг назанед, мегӯяд соҳиби хона. нархи хона бошад 375 000 сомонӣ. боз савдо мешавад ва чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад. марҳамат дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, боз як чизро ба шумо хотиррасон кардаем. чӣ маълумоте ки мо дар видео мегӯем, ҳамаашон аз тарафи соҳиби хонаҳо дода мешаванд. яъне маълумоти хона, адрес, нарх, рақамҳои телефон, ҳамааш аз тарафи соҳиби хона дода мешавад. мо бошад дар эълон мегузорем. ягон чиз аз пеши худамо намонем дӯстони азиз. чӣ маълумоте ки ҳаст, чӣ нархе ки ҳаст, чӣ номере ки ҳаст, ҳамаш фақат прямои гуфти гапҳо аз тарафи соҳиби хона дода мешавад. мо фақат реклама мекунем. тамом. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.